ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама нафарое ки моро тамошо доранд. Чӣ хеле ки мо ваъда гузарда будем ки мо проект дорем ва мо сафар дорем ва алҳамдулилло мо расидем ба шаҳри Дака. Дака Шайх Ҳазрат Шаҳҷалал аэропорт, пойтахти Бангладеш. ва ин бародари мо омад моро встречат кард. иншоалло мо ҳозир мешинем ҳамиҷа рост лагер мерем 12 соат раҳ. иншоалло то лагер рафтем бо ҳамаи мақсад планомона, ҳамаи ниятомона шумо дар мефаҳмонем. бародармо аҷамстан ва мо мебошем ва кӯшиш мекунем ки дар ояндаам мақсад ҳамхел чизо шумо дар пешкаш кунем. ассалому алайкум ҳама каса бародаро рафтем. قلبي يرف محلقا ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا عارما وصل الشعور الأنجما